ҳар саҳар маро хобам духтарчам бедор мекунад. Дидем ки хона таркидагие кафидагие. Шаб дери баъд омадем дига хушам надод. мебинем ки шаб бо духтарчам ҳамаро ҷазир када. Ба гуфтам як сев бухӯрам сар кунам кор омад. Та Ҳанифара мондум да хаду нокуш. Не ки хаб накард. Як даст руша шуштум. либосоро гуфтам ҷобаҷо мекунам ки шавҳарам бедор шид. Кофеш кадам. Саҳари ма ай Ҳанифа сар шава, ай шавҳарам ай новистои Инстаграм. қатъи хоҳарчаш мондум ки камтар нигоҳш кунам ки нигоҳш накард. гиря кард. Бо қатъи падараш мондум ошиқа Ҳанифара. рафтам стиркама загружать кардам. гуфтам ки ҳози хай як стирка кунам. баъдан ягон бурка мекунам. омадам духтарро дидам ки вағас кардасан. корро я тарафа кардам. духтарчама ховондум. духтари калоним приказм додеса ки хелимку хай фасон кардам ура ки хоҳарчаш бедор шид. қаҳрам кард. хонара ҳамара бировардам чӯша. полкора ҷобаҷо кардам. кухниро гирифтам. посудоша созмондум. у тарафа сёмка накардам барое ки да дастам кӯдакчам буд. ура 2 минут хаб мекунад. 3 минути дига вағас мекунад. да я дастам хабида корома кардам. дар шав буд кардам. бад